یک خونه دینت بگیره تاقگیره ندیده راحت میکنی میگردی رنگ ما کیف فراد میخیزی کیف فراد میکنی میخری که جای فراد میره. فراموش نکن که انمی پولداری ما، انمی مالداری ما، انمی آبروی ما، دارایی ما همش برکت انمی کمپیرای. اینترنت میداشتین همین 1000 سوم قرض میدادین همین ما اوشش گرفت اول آورده قرضش رو میتن 1000 сомон. муаллифи сценария ва коргардон раҷабалӣ ибронӣ. Сурайё? О Сурайё, Лабай хола? иҷа биё. Ҳозир. Лабай холаҷон. Келин ами торта хонаи ҳамсоя буда те. Агар ҳамсоя кӯдакҳои майда дора, кӯдакҳои майда торта нағз мебинам. Худ мо ки калон ҳастем, иқа чизи ширина нағз намебинем. Меган ами хона нахара, ҳамсоя хара. Ами ҳамсояи хуб-хуба. Барти кӯдакакҳо мехӯранд савоб меша. Майлиш холаҷон. Ами ҳамсоя барангӣ молдатиям? Ин ами дар ба дар. Майлиш. Майлиш. Салом алейкум. Созин хубе ҳамсоя? салом алейкум сази арусак хуби саломати хубай Меша соз, шумо чӣ хесоз? чӣ саргардон кардем Ира хиштоманам бамон кардан. Дина вай доштем, арака доштем. Омадам дартона задам, иқа ҳишка набуд. чӣ будам омада корам ай ҷавраи ҳами кора ягон ҳамсояро намебинам боварка ай саҳар мирам шав меом Хайба биен. Бишинем хона. бис ту арусаки хишу чанд хашид намедидам ҷона мегардам намебинам тату кени калони ҳамсояра майдаки Келин диемаши. соз я бачаак доштаг ами саврмени кастумрук мепӯшид мерафт меомад ба зани амӯи Ҳо, зани авай меша. соз хай соз шумо кени калонтунам қаттон да як хона зиндагӣ мекунед Не, вай ҷудоштагиям. Хадиди штреки кадай промад рафта дай зали замона ки қади хисрохштоманаш зиндагӣ мекуна Майли хай ҳамсоя биба бишинем. майли аганча та холӣ мекунам вале миём пеши хиштоманат мешинем Хоб, майлиш Май. хай. Биен бад. یک هفته شیزدانش میزنم تیفون شما بگیرم. نه یه همسایه را پسایی نموشه همجا. Ҳози. Чӣ боша? Ҳози омадам. Келина, ҷо боша. Ҳози. Ассалому алейкум. Лазин хола хубе? Нағз равад? апай мариямҷон залатои директори ширкати фабелик яке аз шахсиятҳои муваффақ ки 1,5 сол мешавад дар ширкати фабелик кор ва фаъолият мекуна. ҳамин апай ма дар хона мешина кор мекуна ва маошаш 15-20 ҳазор ай ҳар моҳа ва ҳар як шуморо хоҳарон модарон ва апаҷонакҳои ма ҳамин хел кора ёд метам мефаҳмона ки ҳар як тайта дар хонатон мешинӣ хеле тавассути ҳам телефони мобилит кору фаъолияти бизнес хита пеш бурда ҳар моҳа бигем ай 3 ҳазор сар карда то 15-20 ҳазор шуморо маош мегирем. Барои ба кор қабул шудан шумо да диплом лозим нест, забонои хуриҷа донисан лозим нест. Ягон каса пул наметен, ягон каса илтимос намекунен. Донишҷӯ духтарако 100% метавонен кор кунен. Апое ки дар корхонаи давлатӣ ё корхонаи шахсӣ кор мекунем, шуморо ҳам 100% метавонен ки 2-3 соат вақтона ҷудо карда шуморо ҳам хеле маошҳои хуба ба даст биёрен. Барои ба кор қабул шудан шумо чӣ кор мекунен? Фақат ватсапи залатои директори ширкати фабелик апай мариямҷон да муроҷиат мекунен. Апай ма тамоми нозукиҳои корро нақта ба нақта ҳар як шуморо ёд метам мефаҳмона ва ано гуфта намона ки ана то зинаҳои директорӣ то маошҳои хуба ҳар яктаи шуморо бурда мерасонад. Дар ширкати фабелик кор кардан чӣ хубиё дора апаҷонакҳои ма? 21 рӯз пас шумо маош мегирен. ғайри маошҳои мегирифтагитон ҳар моҳа тӯҳфа мегирен. ғайри тӯҳфаҳои мегирифтагитон
вақте ки 2 мо 3 мо кор мекунед шумо ба зинаи директорӣ мерасед, дар ин ҳолат 20,000 сомонӣ ширкати Фабелик шуморо туҳфа медиҳад. Инчунин бояд чалаи тиллои дига айҷониби апаи Мариямҷон ҳаракат кунем, бинависен ва ранги ҳами апаҷони ма шуморо муваффақ шен, шуморам дар хона нишаста ҳар моҳа пули хуби хуб ба даст биёред. Разин хола хубе? На, зрама. Ами ҳамсояи баранги ту нестан? Кадом ҳамсоя мо? Ине баранги ту. Ҳами ҳамсоя? О. Намедонам ҳами ҷо будан. Тинҷа буд? Тенҷи ҳами хонаи мо ба иҷора додем. Як ҳафташи телефоншон намегирад, суми иҷора наспоридам. Меоем дара мезанем, намекунам мақсад. Барои гуфтем ҳаста неста анҷа. Неки намедонам рости гап як 3 рӯз пеш буд, 2 рӯз пеш буд. Дида будам ҳами беҳрида ҳамсоям пиштидара тоза кардан. Хай мумкин шавҳарш дар ҳами сохтумон кор мекунад. Заншам ҳами куҷое ба фикрам ки кадом хонаҳоям меран тоза мекунам пулаки. Мумкин пулашонро нагирифтан. Хая ки омад холаҷон бигинам телефонма дар ҷавоб тан майлаш. Майлш. Майлаш хоб. Заҳмат калом. Майлш. Майлаш. Ай бечора. Як оилаи ҷавонану аллакай иҷорашини бечора ба фикрам ки 4-ум 5-ум иҷораи калиш мекунад. Хонаи худат набоша мушкила ҳар рӯз пишти дарта мебиям мекуванд. Пули хонате, пули хонате. раҳмати калона рӯз, раҳмат. Хуш омаден ҳамсоя. Хуш бошен. Хуштомадат несте? Не, нестам, беран рафтагиям. ман бовар кардам кори хонаи мардум безор шидам. ман квартира мешинам инҷада. мерам кам фарид мекунам, ягон эҳсоси барои хаки зиндагӣ меҷанбе. шудама мебинам пулдор метавам сарформаи солидни мошинчаи тайпошаби там духтари сода ба ҳами пулдориш намегӯй ки як хона денит бигира. ои тоқагира надидаи роҳат мекунӣ мегарди на ранги ма кайф фурад мехези, кайф фурад мекунӣ мехӯри, ки ҷои фурад мерай. хиштомандори ҳамиш қинагӣ куҷое мерай. холама бирам нарам кайф фураш бохо мега, кайф фураш немега. сар бихи авқотишка, абед бихи авқотишка. мак хел мекунам 3-4 сол зиндагиро пеш айта дидам. мефаҳмам я чира ки гуфтестам та. ҳамин шуд ки омад? нағзат мебина шуд? Дӯсту медорам. ана дӯст ки будора ана фурсат. ана гапат лезвавори мегзара. бугӯ мардак хонаи алоҳида ҳамин кушошда фактам ки то додам ки кадам ки гап тамегирам. ман хеле кадам ҳамин келинчак будам. агар сар гӯш ба хиштоманам хӯрд ҳамин кушош дар бехи гӯшиш гуфтум квартирам гирифт овард. майна роҳат кадам хеле кардем. ягон хиштоман намефураш ки бачаш бирам алоҳида зиндагӣ кунам худаш дар ҷабеста. негита як кор ки ба ҳамин ёшед як хонаи алоҳида кунам бира зиндагӣ ки дар хонаи хиштоманат ки нести ба дили хиштоманат кор мекунӣ. саҳар барвақт мехезӣ, ин корот мефаҳма, ӯ корот мефаҳма. Хай насиб оли мебинем ҳамсоя. хай омад боя маслиҳат как нахо гапта нагира. иққадорандаи майлиш хай ки арӯсак ман бирам ки ҳам як рӯз кормон фарод накардиам бирам ҳам дам бигирам. Майлиш ҳамсоя, хуш омадем. Майл. ҳози бибача. салом алайкум. валейкум ассалом. чӣ дори очаҷони ма? ҳечи бачаҷон. хуб ҳастӣ? чинҷ ҳастӣ? нағзи сӯзи корона ҳама хуб? худоро шукр. вақто хуш. худоро шукр очаҷон. бастренот соза ягон камбутӣ нест? не очаҷон, ягон камбудӣ нест очаҷон. ҳамин дуои шумо очаҷон барои мо. ҳамин ҳаёте ки гуфти ҳамин гапо очаҷон дуои шумо боша. гуфти ҳамин гапо ки дар зиндагии мо баракат ҳаст, файз аст, хушбахтӣ аст, тансияти аст, хонаободӣ, ҳама чӣ. фақат дуои шумо очаҷон. хай илоҳи омин. файзам баракатам хушбахтиам ҳамаш насибат гарда бачам. омин. аллоҳу акбар. саломат бошем очаҷон. хадро бачам телебусталиш ка ман як чой мондам. хуб очаҷон. майли. Ассалом мардак, омаден. салом, чӣ дорӣ занак? Меша шигри худосоз. саломатӣ хуба? Меша соз бигзар гузарен. айса. нимаям ҷа бишинам.
من بالای کرسلا نمیفهم. مردمی دیخونه همی زیبش بالای بچه ها همی زمین ده شیشتن نداری اگون بکل مکل جودا چوی بخوری. اما تینج؟ میشه و سوز کارو بروتون چه خیل؟ شکرونه الله میشه کارو خوب کارو تینج الحمدلله رفتیست. مردک جان راستی گپ در سرم یک فکر آمده همراه شما دا گفتن نتونستم. خیلی گپسا چی فکره؟ گپسا گوشت میکنم. راستی مردک بای زنک چی به شرم میداری؟ اگه اون بیگونه ایم تو ده خدا را شکر خیلی وقت شده که از زندگی موتره موت زن شوهریم بین موت باید سیر نباشه چیزی که هست آزاد که شد روشن گفت زنک جان میگم مردک جان همیش شرایطتان خوبه ماشین سوم کار بروتان پیش رفته استه شما امکانیت دارین نمیشه که مردک جان هم یک خونه علایده میگرفتین زندگی میکردیم خودتر میشید. خونه چه خونه علایده؟ ما علایده زندگی داریم کم؟ با ایده علایده میشه با در زندگی ما نه ینگه مای نه اکای مای نه دودری مای نه خواهر اپا دارم که اومده باشه در قطعی موت یک جای زندگی کنه موت مادرم تمام یا که میخوای که اوچه هم قدیمو نباشه ها؟ مردک هم خیلی فکر رو در سرم آمده گوش کن مرا دیگه خیلی فکر رو در سرت نیاید فهمیدی؟ مرا میدونی من یکم کوری نمک نیستم فهمیدی؟ مادری ما با هزاران امید و آرزو ما را کلان کرد خرام پشون خودش نخورد خودش نپوشید فهمیدی؟ انمی زندگی ما ده ها میگوی مردک در زندگی فیضای برکتای پول داری مال داری ماشین داری یک چی را فراموش نکن که انمی پول داری ما انمی مال داری ما انمی آبروی ما دارایی ما همش برکت انمی کمپیرای دوی انمی کمپیرای فهمیدی؟ ما قوت قدرت یک خونه را خریدن نه ما قوت قدرت 10 تا خونه را خریدن دارم خدا را شکر هزاران بار لیکن ما قوت قدرتی را ندارم که مادری را که مرا به هزاران امید و آرزو کلان کرد امروز تنها مانم برام قطعا علایده زندگی کنم ما قوت قدرت ندارم ما اون ننگ ناموسی را ندارم که او چجون ما پرتم فهمیدی مرا جان تگردم دیگه خیلی فکر نکن اولی یوشی اولی مادر شه اولی زحمت بکش اولی فرزندار شه بعد چیزا را میفهمی فهمیدی؟ برای همی این فکرهای خام و خطور را سر دور کن می زندگی شیرین بخوایی این فکرها را دور کن فهمیدی مرا؟ خب مردک جان فهمیدم هر چی که شما بگین فهمیده باشی به حد ناز خیلی پیکار چه فیلم یولا بیور من اینجا چای بخورم حاضر خسته جان داشته باشم هازی همین کلینه ده بارم داره محکم نکن خیلی السلام علیکم سزنه خوبه سلامت جان سجان داره ناسه؟ نه اپایت جان اپا جان اکنه نمیدونم وقتا کدام همشهره بپرسم نمیشه و حق باش مرا بر برکسته رنگی خدمه میدونم همین راستی معاش شوهر من این ندادیم خیلی خدمم خیلی میدونی که یا اسنپ فرده میکنن یا میرم توسا میکنم همین قیمه که زندگی مونو میبریم صرف زندگی کردیم صاحب خونه اومده بود همین 2 روز مهلت من داده اجاره من چشم میپوشه که اجاره پولی میاد چشم نمیپوشه که اجاره پولی میاد اگر خیلی امکانیت میداشتین همین 1000 تومان قرض میدادین همین ما اوشش گرفت اول آورده قرضش مرا میتن 1000 تومان خیلی دوستم هازی سرایا سرایا یه بار بین منه کلین اما بالای چبی بچه هم پول است 1000 تومان پول بیار همسایه ده حاضر خواجه ها پجا نکتا زیر زیاد بخدا
дами ва хами намедонам ки ҷобра меган хона нахар ҳамсоя бихар. Рост меги ҳамсоя? Меган бозори ҳамсоя ҳамсояе. Хиҷолат накашен. Ҳеҷ гап нест. Имеша рӯзе ки мо надорем, хонаи шумо мерем. Рӯзе шумо надорен, хонаи мо мебиёен. муҳим одаму одамгарияй, одам ғаниматай. Чиз ҳичияй. Сиқ нашавед. ҳозир мебиёра пула, барин кортона ҳал кунем. Хаки шуд пултон, мо оварда метием, ҳеҷ гап нест. рум нашидаи баяқ хак ҳеҷ гап не. Кели! ин ҳамсоя 1000 сомон пул. Нав гуфтем ки хона нахаро, ҳамсоя хар. ҳамхе нест? И келини май. ҳамсоя. ҳо рӯз омадам дидимшона. И келини май, и чанд сол ай шумо хурдай. Шумо аин бо як 5-6 сол калонин, таҷрибаи зиндагия дидагин, пастии баландии зиндагия дидагин. Ҳоли и кӯдакай, фаҳмидин? Шарт нест ки хонаи ҳамсоя рафта ҳамсояя ганда кунӣ. ҳамсояя хонаша ҷанг монӣ. Шарт нест ки келини ҳамсоя айроҳ бероҳ кунӣ. фаҳмидин? шумо бояд дар келини ман зиндагия хубиҳоша фаҳмонед. сабр кардани зиндагия фаҳмонед. фаҳмидин? хутон ҳадаҳа шуда чӣ кор кардед? Чӣ аз дастон омад? бедуои сурхштомана хона баромаден, ба куҷо расиден? дар ба дар, квартира ба квартира зиндагӣ дорем. ҳаминай зиндагии хуб. ҳаминай зиндагии тоқагӣ. шумо да ҳамин хел маъқулай. сад афсӯс. ман ҳамсояҷон корто набуд кунину. ҳеҷ вақт хонаи як ҳамсояи дигара вайрон накунед. муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ.